شما می‌گردانیم. سنه 16 январи соли ҷорӣ дар доираи намоишгоҳи байналмилалии экспо 2020 дар шаҳри Дубаи Аморати Муттаҳидаи Араб ҳафтаи имконияти сайёҳии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар мавзӯи экотуризм дар Тоҷикистон оғоз гардид. Дар давоми як ҳафта имконият ва иқтидорҳои сайёҳии Тоҷикистон дар ин намоишгоҳ муаррифӣ мегардад. ҳафтаи имконоти сайёҳии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар мавзӯи экосайёҳӣ дар Тоҷикистон дар доираи баргузории намоишгоҳи байналмилалии экспо 2020 дар шаҳри Дубаи Амороти Муттаҳидаи Араб идома дорад. дар давоми як ҳафта дар ин намоишгоҳи бузурги сайёҳии Тоҷикистон аз ҷониби Кумитаи рушди сайёҳӣ, Сафорати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Амороти Муттаҳидаи Араб, Консулгарии генералии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Дубай, Палатаи савдо ва саноат ва ширкатҳои сайёҳии ватанӣ дар шакли рӯнамо ва наворҳои видеои имконоти сайёҳии Ҷумҳурии Тоҷикистон муаррифӣ мегардад. Мақсад аз баргузории ин чорабинӣ муаррифии иқтидор ва имконоти сайёҳии кишвар ва ҷалби сайёҳони хориҷӣ ба Тоҷикистон мебошад. кашфи Тоҷикистон тавассути боздид аз гӯшаи ин кишвар бароям хушоянд буд. бисёр як мавзеи ҷаззоб ки таърих ва фарҳанги ғанӣ дорад. аз ҷиҳати экосайёҳӣ низ бой будааст ва фикр мекунам чунин мавзеъҳои дилрабо маҳз тавассути экосайёҳӣ бояд кашф шаванд. дар гӯшаи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар экспо 2020 намояндагони халқу миллатҳои гуногун бо сарчашмаҳои обҳои мусаффо ва шифобахш, ҳайвоноти нодир, таъриху фарҳанг, иқтидорҳои саноатӣ ва содиротӣ, намунаҳои молҳои истеҳсолӣ, имконоти сармоягузорӣ, иқтидору имконияти сайёҳӣ ва дастовардҳои Тоҷикистон дар даврони истиқлолият шиносоӣ пайдо менамоянд. дар намоишгоҳи байналмилалии экспо 2020 гӯшаи Тоҷикистон яке аз гӯшаҳоест ки таваҷҷӯҳи боздидкунандагонро бештар ҷалб мекунад. масалан муҳити хуб инъикоскунандаи фарҳанг, соҳаи кишоварзӣ, маҳсулоти хушлаззати табиӣ ва ғайра ки ба мо низ писанд омад. дӯстонро низ даъват мекунам то аз ин павилён дидан кунанд. нафароне ки аз гӯшаи Тоҷикистон боздид ба амал оварданд, бо қаноатмандӣ иброз доштанд ки Ҷумҳурии Тоҷикистон дорои имкониятҳои зиёди сайёҳӣ мебошад ва бо рушди ин соҳа иқтисодиёти Тоҷикистон боз ҳам баландтар мегардад. хушнудам аз он ки гӯшаи Тоҷикистонро дидан намудам. бештар таваҷҷӯҳамро маҳсулоти соҳаи кишоварзиаш ҷалб намуд. аз ҷумла меваҳои тару тоза, меваҳои хушк, асал ва амсоли инҳо ки ҳамагӣ бо таъми гуворову фарқкунанда доштаашон аз таваҷҷӯҳ ба ин соҳа ва пешрафти он дарак медиҳад. дар маҷмӯъ оиди кишвари Тоҷикистон таассуроти мо ғанитар гардид. хотиррасон мешавем ки рӯзҳои нахустини ифтитоҳи намоишгоҳи байналмилалии экспо 2020 дар шаҳри Дубай то имрӯз ба гӯшаи Ҷумҳурии Тоҷикистон зиёда аз 350 000 нафар меҳмонон аз кишварҳои гуногуни дунё ташриф оварда бо намуди дастовардҳои даврони соҳибистиқлолӣ, фарҳангу санъати воло, табиат, иқтидору имконоти саноатӣ, сармоягузорӣ ва сайёҳӣ шинос шуданд. Манучери Сулаймон, мақсади мақсад, аз шаҳри Дубаи Амороти Муттаҳидаи Араб барои барномаи ахбор.